ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони пешинаи вазни 61 кг UFC Aljamain Sterling ният дорад ки рақиби худ Келвин Кеттерро фавран шикаст диҳад. келвин дар ҳақиқат ҷангвари сахт аст. фикр намекунам ки ӯро дар якум раунд фавран шикаст дода метавонам, ба шарте ки зуд ба пушти ӯ баромада натавонам. агар дар муҳорибаи мо прогноз диҳем, пас ман мегӯям ки ӯро дар дуюм раунд маҷбур мекунам ки таслим шавад. шояд ки бо усули анаконда ба ман танҳо гардани ӯро гирифтан дар кор. фикр мекунам ки ман ӯро ба анаконда гирифта маҷбур мекунам ки таслим шавад. гильотина, анаконда, дарсе. агар ки ман ӯро дар ин усулҳо қапида тавонам, барои ӯ аз ин усулҳои ман баромадан хеле душвор мешавад. ин калиди ман барои ғалаба аст, гуфтааст Стерлинг. хотиррасон мекунам ки ин муҳориба шаби 13 ба 14 апрел дар турнири UFC 300 баргузор мегардад ва барои Стерлинг ин аввалин муҳориба дар вазни 66 кг хоҳад шуд. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Арман Царукян гуфт ки муҳорибааш зидди Чарлз Оливера чӣ гуна мегузарад. ӯ якум рақами рейтинг аст ва ин муҳорибаи унвонӣ мешавад. барои ҳамин ман шодам. ман ба ҳама нишон додан мехоҳам ки ман дар дигар сатҳ қарор дорам ва Махачевро шикаст дода метавонам. ин муҳорибаи беҳтарин мешавад ва касе ки ММА-ро мефаҳмад, ин муҳорибаро ҳатман тамошо мекунад. прогнози ман дар ин муҳориба ғалаба дар якум раунд бо тариқи нокаути техникӣ. вақте ки ман Оливераро шикаст медиҳам, ман аниқ довталаби рақами 1 барои камарбанд мешавам. боварӣ дорам ки ҳама реванши маро бо Махачев дидан мехоҳанд, чунки якум муҳорибаи мо муҳорибаи хеле наздик буд. реванши Оливера ва Махачев ба одамон на он қадар шавқовар аст, чунки ислам ӯро ба осонӣ шикаст дода буд. маро бошад ӯ ба осонӣ шикаст дода натавонист. реванши мо шояд ки ба монанди якум муҳориба шавад, аммо ин дафъа ғолиб ман мешавам, гуфтааст Царукян. ва дӯстон бояд гуфт ки аз рӯи суханони Дана Вайт ғолиби ин муҳориба рақиби навбатии чемпион мешавад. расман варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов бо рекорди 11-2 зидди варзигари арманӣ Мелсик Багдасарян бо рекорди 8-2 рӯзи 22 июн дар турнири UFC Fight Night дар Арабистони Саудӣ. ин муҳориба дар вазни ним сабук яъне 66 кг мегузарад ва муҳорибаи сераунда хоҳад шуд. барои Муҳаммад ин чорум муҳориба дар ташкилоти UFC хоҳад шуд. ана барои Мелсик бошад панҷум муҳориба. Муҳаммад дар се муҳорибаи худ се ғалаба ба даст овардааст. ана Мелсик бошад дар 4 муҳорибаи худ дар UFC се ғалаба ва як бох дорад. ин муҳориба ваъда медиҳад ки муҳорибаи шавқовар шавад ва мо албатта ки ба Муҳаммад омодагиҳои хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. дӯстон, ҳозир як навор мемонем, ҳатман тамошо кунед ва барои охирати хуби худ саҳм гузоред. касоне ки ин корро карданд, Аллоҳ аз шумо розӣ бошад. ассалому алайкум бародаро. чӣ хеле ки шумо медонед, фарзанди мо касалай. мо дар канали Паҳлавон ТЖ ва дар канали SM Шарипов видео карда будем ва бисёр бародаро ба мо кӯмак карданд. худо хайртонро қабул гардона парвардигор ва ба мо ҳамун пули лозима ҷамъ нашуд. ҳар як инсоне ки агар ки маҷбурӣ нест, ҳар як инсоне ки чанд қай метавона ё наметавона, аз барои Аллоҳ хайр кунед ки ҳамин фарзанда ки ма табобатша гира, аз барои Аллоҳ хайр кунед. ҳар як инсоне ки фитри рӯза ки додагӣ набошад, метавонед ки дар ҳамин фарзанди ма хайр кунед. ҳар инсоне ки хайр мекунад, хайраш ба даргоҳаш қабул гардад. раҳмати калом.